ҳамдиёрони азиз, имрӯз 13 апрели соли 2025 қарор дорем дар ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд дар пистазори корхонаи Лидер ва ҳамин пистаҳое ки дар ҳамин ҷои пистазор ҳаст 90% аллакай часпида кушода шудагӣ. бо деҳқонашон як ду сухан кунем. Акаҷон хуш омадед ба гурӯҳи Ангур ва боғи мо. Салому алайкум. Шумо номатон чи ака? Олимҷон. Олимҷон ака, ҳамин мо тамошо кардем 90% пистаҳоятон аллакай кушода шудагӣ ниҳолаш. Сабабаш чи? Сабабаш ҳамин тез об мондан дар кор. Аҳа. Инҷа сар заминаш вай. Ҳамин бе оба тез монем худо хоҳад инашам Тез мешавад. тез мешавад. ҳамдиёрони азиз, мана акай Олимҷон ҳамин савол дар кор буд барои ман ки бар халқ фаҳмад. Раҳмат шумо ба. Мана ҳамдиёрони азиз, сабаби нагирифтани пистаҳои шумо, дарахтони шумо, ин надодани об аз сари вақт. Мана об бинед рафта шидааст. ҳам хеле об тед шумо, ҳам хеле обтиан мегирад. Худо хоҳад ҳамаш мегирад. Ҳаракат касодим ки ҳамин ҳамаша гифтам ба. барои ҳамин тез ҳар ҳафта ба як бор об метед ме? Ҳар ҳафта як бор заминаша хушк шуда намемонед. намемонам. раҳмат шумо ба набиҷон ака. хуб акаҷон. ҳамдиёрони азиз, дидед чӣ кор кунед дар кор. Об теду манба претензия накунед.